Учам неста. Чӣ буд? Як гап бисёр наза мега. Учашму? Не, Учам учаша. буза, мега ки ба ақл надора, ақл. Ва кално бизан хаб кунам. Чӣ ма? Хаб ки одам гӯш кунам. Аз уш бош наметана ла. Не, я, ҷо метанад. Чӣ ма ки? Ӯ қаб бисёр гап зади наметанад. Бароям гап мезанам, бароям ки пуки ма. Не, ҷамъ пуйгари мекунам, акам барам шав мера мезанам хонада. Чӣ ма ки? Барои нам гап занӣ. Барои нам гап занӣ. Духтар мехонам мактабда. Одами шор дар кора. Барои бугам хаб кунам. Чӣ ма? Хая гӯш кида. Урду акам омадам тахта хазидам атта. Дарёфт пушидам. Чӣ ма? Кор кистам хатя бача. Тари гап мезанам, одаморо гарам мекунам. Чӣ ма ки? Гап назан охи. Наура гап зан мумкин нестай. Чӣ ма ки? Ҳами ҳар ҷо ки рафти хапдан биё гум шай. Чӣ ма ки? Гап назан. Нам дан акам мезан дан хун меяд. Чӣ ма ки? Барои гапа намефаҳмӣ, ангам медонам чӯ китоб да гуфтагия ки беақл. Ақл равост ака, чӣ ма? Одами ҳар кас қатитари. Гап зани чӣ ма? Гап назан. Намура ангам мега намефаҳмам гапора, чӣ ма? Намефаҳмӣ, гап назан. Намура дан ака акам як пуга мешапам. Чӣ ма якта дар меояд. Ана ки бо мебарад пуло. Ба чикор мекунӣ? Нам девнахона мебарам, гап суд назан, не, аммо чикор баъд хона барам баъд. Намура мега девнахона мебарад, диди девнахонаи клуб.